غمزدگی آخر شد رودی آویختن از دامن یار آمد باد رودی آویختن از دامن یار آمد باد مژده مرغی چمن مژده مرغی چمن فصلی بهار آمد باد بهار آمد باز. زردی از روی چمن باز خراب است و بیرفت گلبول از پرتوی خورشید و بار آمد باد گلبول از پرتوی خورشید و بار آمد باد مژده مرغی چمن مژده مرغی چمن فصلی بهار آمد باد بهار آمد باد. ساقی و میکده و مطرب و دست افشانی به خیال خمیگ سوی نگار آمد باد گر گذشتی به دری میکده با شیخ بگو پی تسلیمی تو آن لاله و زار آمد باد مژده مرغی چمن مژده مرغی چمن فصلی بهار آمد باد بهار آمد باد موسمی می زدن و بوسو کنار آمد باد کنار آمد باد موسمی می زدن و بوسو کنار آمد باد کنار آمد باد مژده مرغی چمن مژده مرغی چمن مژده مرغی چمن. ташаккури зиёд. Воқеан ҳам дар ҳар як таронае ки аз ҷониби ҳунармандони мо пешниҳод мешавад боз ҳам ҳамон шукӯҳу шаҳомату ҷалолу сафои Наврӯз пеши мо ҷилвагар мегардад. Имрӯзҳо Дилбар дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат насими тозаи баҳор ба машом мерасад. Пайки тозаи баҳорӣ бо хуҷастагиҳои хосаш ба мо мужда аз Наврӯзи оламафрӯз меорад ва баҳор бо пояндози сабзаш сабзгуна ба қалбҳои мо умеду орзуҳои зиёдеро арзонӣ медорад ва бо муждаи омадани Наврӯз тамоми бӯстони умеду орзуҳои мо боз ҳам наҷибу гуворотар мегардад ва мо мушоҳида менамоем ки марди деҳқон аллакай аз оғози ин фасли шукуфтанҳо ба пошидани дона оғоз намуданд ва аз заҳмати ҳамешагии деҳқонон аст ки имрӯз тамоми гӯшаву канори мамлакатро мо сабзу бо анамун ғунчаҳои зебое ки нав мешукуфанд аз шуои офтоб ба худ гармӣ мегиранду мешукуфанд сабз гуна қалбҳои моро сафед мекунад ва ин шаҳодати он аст ки фаровонист дар пеш ва натиҷаи заҳмати софдилонаи марди деҳқон аст ки тамоми боғҳо гулпӯшанду гуландом ва бӯстони умеду орзуҳои мардуми тоҷик низ бигзор чунин сафеду гулпӯш бошад. Бале, бинандагони азиз, ин лаҳза имкон ҳаст ки боз ҳам наворҳои зеборо аз боғҳои гулпӯши вилояти Хатлон бо ҳам тамошо намоем. Марҳамат. Ин қадар ифтихори бузург аст, ки мо чунин сарзамини зебо дорем бо зарфиятҳои хосаш. Воқеан ҳам ин зарфиятҳои хоси Тоҷикистони соҳиби истиқлол, ки манзараҳои бисёр ҳам зебои табиӣ, манзараҳои гулпӯшу гулбадомон ва рангорангии бисёр ҳам зебо, пурҷило ба чашм мерасад, албатта мояи ҷалби таваҷҷӯҳи сайёҳон ба Тоҷикистони соҳиби истиқлол гаштааст. Ва ҳамин аст, ки имрӯз бештар сайёҳон мехоҳанд, ки Тоҷикистони хуршедиро аз наздик бубинанд ва таассуроти неке бардошта бошанд аз сафар дар Тоҷикистон. Ҳақиқат, он лавҳаҳое, ки мо айни замон бо шумо якҷоя тамошо кардем, бовар кун, худамонро тасаввур кардем дар бағали ана ҳамун боғҳое, ки имрӯз айни замон гулгулшукуфон ҳастанд, пур аз гул ҳастанд. Ва дар ҳақиқат Тоҷикистон бо ана ҳамин боғҳои зебояш, бо ана ҳамин шукӯҳу шаҳоматаш ватани Наврӯз аст. Ман фикр мекунам, ки ин лавҳаҳое, ки мо дидем, шаҳодат аз он медиҳанд, ки дар ҳақиқат ҳамон барномаи ҳадафи стратегии кишвар, яъне расидан, таъмин намудани амнияти озуқаворӣ бо як сатҳи баланд амалӣ карда мешавад. Ва аз тарафи дигар ин дар бораи рушди бемайноли иқтисоди Тоҷикистон, хусусан соҳаи кишоварзӣ, шаҳодат медиҳад. Ва мо албатта фикр мекунем, ки агар ҳамин хел идома ёбад, мо ба ҳама ҳадафҳои миллие, ки дорем, мерасем. Ман фикр мекунам, ки воқеан тамоми ашъори адабиётҳое, ки чӣ назму чӣ наср бошад, дар ҳамин бобати меҳру муҳаббат ва саршавии оғози сол, яъне Наврӯз, тараннум мегарданд. Ва ин қадар гулгулшукуфоии боғҳо, амну осоиштагие, ки дар имрӯз кишвари Тоҷикистон мо мебинем, фақат як ҳадаф дорад, яъне ки соли обод бошад, соли амн бошад ва ҳама тавонем, ки сарҷамъона соли дигари Наврӯзо бо ин шукӯҳу шаҳомати нав боз таҷлил. Наврӯз муборак бошад. Изҳори сипос, бори дигар хуш омадед. Бигзор Наврӯз бо қудумҳои некаш ба хонадони ҳар тоҷику тоҷикистонӣ фараҳу шодмонӣ биёрад. Ва ба шумо изҳори ташаккур мегӯем барои суҳбат ва баёни андешаҳо. Воқеан ҳам бубинед, ки дар чанд соли охир шаҳри Душанбе ин қадар рушд мекунад, пешрафт дорад, сарсабз аст. Махсусан баҳорони Душанбе дилхоҳ нафарро ба худ ҷалб карда метавонад бо ҳамон боғҳои пур аз гулаш, ва тамоми мавсим пойтахти азизамон шаҳри Душанбе пур аз гул аст. Дилбар, медонед, дар як барнома сайёҳе андешаи худро чунин иброз медорад, ки дар Душанбе тамоми намуди дарахтоне, ки дар рӯи дунё мавҷуд ҳастанд, мо мушоҳида кардем. Инам аз як бузургии Душанбе шаҳодат медиҳад. Ва имрӯз сарсабзии боғҳо, гулгаштҳои Душанбе, ки ба як макони бисёр ҳам зебои сайру сайёҳат табдил ёфтааст, дили ҳар бинандаро тасхир мекунад. Ва оламиён, ҷаҳонгардон бешак бо ҳамин мақсад ба Тоҷикистон, ба оинаи рӯнамои Тоҷикистони муқаддасу соҳиби истиқлол, пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ташриф меоранд. Хуб, ин лаҳзаҳо боз ҳам имкон аст наворҳои хело ҳам зебову ҷолибро дар фасли баҳорон аз пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бо ҳам тамошо намоем. Пас он гузориши ҳамкоронамонро аз таҷлили ҷашни Наврӯз дар шаҳри Леваканд низ имконияти тамошо намудан ҳаст. Марҳамат, барномаи моро пайгирӣ кунед. Наврӯз оғози соли нав, мавсими нави кишту кор ва бедоршавии табиат унвон мегардад. Маҳз бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин иди аҷдодӣ мақоми байналмилалӣ гирифт ва имрӯз сокинони шарафманди шаҳри Леваканти вилояти Хатлон ин иди аҷдодиро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса дар фазои сулҳу субот таҷлил намуда истодаанд ва бо ана ҳамон урфу одатҳое ки аз қадим ба мо омада расидааст, ин базмгоҳро ҷилои дигар бахшиданд. Фасли баҳор бо пайки навгониҳо ба мисли Наврӯз ҳамасола дар саросари кишвари биҳиштосоямон бо шукӯҳу шаҳомат ва иҷрои расму оинҳои миллӣ дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. Сокинони шаҳри Леваканд ин ҷашни фархундапайро бо омодагиҳои ҷиддӣ ва интизориҳои зиёд дар доираи урфу анъанаҳои хосаш пешвоз гирифтанд. Сокинони шарафманди шаҳри Леваканд имрӯзҳо бо омад-омади баҳори ҳуҷҷастапай тантанаҳои наврӯзиро оғоз намуданд ва чӣ хеле ки шумо шоҳид ҳастед, имрӯз дар шаҳри Леваканд Наврӯзи ҳуҷҷастапай бо як шукӯҳу шаҳомати хоса бо фарогирии ҳама аҳолӣ бисёр ҳам дар як сатҳи хуб баргузор шуда истодааст. Наврӯз наврӯзи байналмилалӣ ҳаст ва маҳз бо пешниҳоди пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Наврӯзи тоҷикон байналмилалӣ гардид ва дар тамоми қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон тантанаҳои Наврӯз идома дорад. Субҳи барвақт мардуми фарҳангдӯсти шаҳр дар фазои зебову пуртаровати кӯҳсорон бо гузоштани дегҳои суманак, таомҳои гуногуни миллӣ, дастовардҳои меҳнатӣ ва нақшу нигораҳои офаридаи ҳунармандони чирадаст базми зебои наврӯзӣ доир намуданд. Шому саҳарам барои Наврӯз гузашта, ҷон ҳар як нафасам ба бӯи Наврӯз гузашта. Ин хӯроке ки мо ҳоло омода карда истодаем, дар ҳамаи маҳалҳо инро бо номҳои гуногун ном мебаранд. Дар баъзе маҳалҳо инро дангича мегӯянд ва дар баъзе маҳалҳо далда мегӯянд ва дар баъзе маҳалҳо гандумҷӯш ҳам мегӯянд. Барои тайёр кардани ин хӯрок аввал гандумро мо омода мекунем, мекӯвем ва баъд аз он дегро шуста қоқ мекунем, равған мемолем ва об меандозем. Баъд аз об каллаву почаро меандозем, меҷӯшонем ва баъде ки ҷӯшид, тайёр шуд каллаву почаи мо ки пухт, баъд гандумро меандозем. Баъд гандум меҷӯшад дар муддати як соат. Баъди он боз баъд донагиҳоро меандозем. Баъди донагиҳо боз алафҳои кабутие ки мисол дар назди ҳавлигимон ҳаст, мисол ба мисоли пудина, мисоли чи пиёз, гашнич, укроп, анамиёро ҳамашро дар даруни анами омода карда баъд шакаро меандозем. Баъд аз он аз помидор омода кардагионро меандозем. Дар ин рӯз ҳар фарди ҷомеа бо рӯҳияи идона ва меҳри бепоён ба мероси аҷдодӣ, яъне ҷашн гирифтани Наврӯз бо ба бар намудани сару либоси миллӣ ва муаррифии ҳунару истеъдоди волои миллати тамаддунофари хеш дар ин ҷашни бошукӯҳ ширкат намуданд. Дар ҳар гӯшаи ҷашнгоҳ занону гулдухтарони шаҳри Леваканд бо дастовези идона аз қабили омода намудани хӯришҳои баҳорӣ ва духти сару либосҳои хоси миллати тоҷик машғул гардида, ин ҷашни умумимиллиро таровату ҳусни дигар бахшиданд. Мавриди зикр аст, ки миллати тоҷик аз азал бо ҳунари воло ва фарҳанги пурғановати хеш соҳиби нуфузу эҳтиром ва мақому ҷойгоҳи хосаро соҳиб гашта, то ба имрӯз ин анъана рушд ва идома ёфта истодааст. Наврӯз, ки беҳтарин як иди миллии мо мебошад, оғози як рӯзи нав, бедоршавии табиат дар деҳаи Хурамдеҳ тамоми маҳаллаҳо ба ин ҷашн тайёрӣ хуб диданд. Аллакай чорабиниҳои фарҳангӣ ва инчунин миллӣ рафта истодааст. Дар ин ҷашни Наврӯз тамоми сокинони маҳал бо духтани зардӯзиҳо, кашидадӯзиҳо ва инчунин хӯрокҳои миллии хосе, ки аз ниёгони мо мондааст, пешниҳоди иштирокдорон мегардонанд. Дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат бо талошу пайгириҳои пайваставу хиратмандонаи пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳама расму оинҳои неки гузаштагон тақвият ёфта, дар ин радиф ҷашни Наврӯз мақоми байналмилалиро соҳиб гардид. Натиҷаи арҷгузорӣ ба мероси аҷдодӣ аст, ки имрӯз мардуми бофарҳанги мо дар фазои сулҳу осоиштагӣ тамоми иду ҷашнҳои миллиро бо як дилгармӣ ва садоқати ватандорӣ дар сатҳи баланд истиқбол мегиранд. Аз оростани хони идона ва қироати шеъру сурудҳо дар васфи баҳору Наврӯз эҳсос мешуд, ки пиру барнои шаҳри Левакан ин ҷашни хуҷастапайро бо самимияту рӯҳияи баланд интизорӣ доштанд. Наврӯза ба навбаҳор кай мебинумане, гулҳоро ба шаш қатор кай мебинумане, гулҳоро ба шаш қатор дар фасли баҳор, дунёро ба як қарор кай мебинумане. Баҳор омад ба некрӯзӣ, бичин гулҳои наврӯзӣ, бипуштоқии гулдӯзӣ, баҳор омад, баҳор омад. Баргузор намудани чунин як чорабинии бошукӯҳ, ки саршор аз меҳри ватан ва дӯст доштани арзишҳои он буд, ҳар нафар хушҳолӣ карда, дар ин базмгоҳи идона фараҳу шодмонӣ менамуданд. Ҳунармандони фарҳанги шаҳр ва толибилмони муассисаҳои таълимӣ ба хотири болидарӯҳии сокинон базми зебои идона ташкил намуданд, ки иштирокдорон ба худ ғизои маънавӣ бардоштанд. Наврӯз биё, ки ҷумла пазмони туем, пазмони шукӯҳу авҷи илҳоми туем. Густурда бисоти дил ба ёди қадамат, муштоқ ба сози ранги ҷавлони туем. Омад-омади Наврӯз ба кошонаҳои ҳар яки шумо тамошобинони иззатманд фараҳу шодӣ биёрад ва ба Тоҷикистони муқаддасу соҳибистиқлол дастовардҳои бузургу беназир. Мо чун Наврӯз худ рамзи покӣ аст, таманно мекунем, ки мардуми сарбаланди тоҷик дар фазои амну осоиштаи меҳан ба дастовардҳои беназиру бисёр ҳам арзанда шарафёб бигарданд. Хуб, қабл аз оне ки як тарона пешниҳод мешавад, пештар аз ҳама меҳмонони студияро барои шумо бинандагони азиз муаррифӣ менамоем. Дилафрӯз Қурбонзода, нависанда, рӯзноманигор, сармуҳаррири маҷаллаи маърифати омӯзгори Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон устодони Донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода, Гулдаста Қаноатова ва Ҳошимҷон Аслонов. Шуморо қаблан хушомадед мегӯем. Наврӯзи оламафрӯз бароятон ҳумоюн бошад. Ва тамошобинони иззатманд, қабл аз оғози суҳбат барои болидагӣ хотири шумо ва меҳмонони барномаи Наврӯзи Тоҷикистон суруде дар иҷрои ҳунарманди ансамбли фалаки филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев Бунафша Муқимова манзур мешавад ва пасон мо суҳбатро бо меҳмонон оғоз менамоем. Марҳамат, пазиро бошед. جشنی دل افروز رسان. ای بر سال نو جشنی دل افروز رسان. ای افتیده غریبی از وطن به وطنم، ای افتیده غریبی از وطن به وطنم، ای بر دیدن روی یاری دلسوز رسان. ای بر دیدن روی یاری دلسوز رسان. ای در کشور ما بهاری خندان ببین، ای در طاق سما ماهی درخشان ببین. ای در کشور ما بهاری خندان ببین، ای در طاق سما ماهی درخشان ببین. ای خلق خدا برا به میدان نگاه یاری، ای با صوت فلک رقصی دل و جان ببین، ای با صوت فلک رقصی دل و جان ببین. باران بهار میده میبارد، از باریدناش مرا میفارد. باران بهار میده میبارد، از باریدناش مرا میفارد. در مرز دیار با هزار امید، در مرز دیار با هزار امید، دهقان شب و روز دانه میکارد. باران بهار میده میبارد، گلابی سبز عربی نازو هم غمز عربی، گلابی سبز عربی نازو هم غمز عربی. زری باران لبی یار در دل و نرز عربی، زری باران لبی یار در دل و نرز عربی. نه گلابی سبز عربی. در شاخ چنار بلبل باغی سبزی لباس پشت او را در شاخ چنار بلبل باغی سبزی لباس پشت او را. ای هموطنان باورم سازه، ای هموطنان باورم سازه، دور از بریان قلب من داغی. در شاخ چنار بلبل باغی لاله زار دلکو پرشرار دلکو، لاله زار دلکو پرشرار دلکو. عطر شبان دبزول نقره بار دلکو، عطر شبان دبزول نقره بار دلکو. لاله زار دلکو پرشرار دلکو، لاله زار دلکو پرشرار دلکو. Ташаккури зиёд. Воқеан ҳам ватан обод аст, осуда аст ки таронаҳо танин доранд ва ин танини ваҳдату дӯстӣ ба тамоми ҷаҳон расидааст. Мо аз ин шукр мегӯем. Таҷаллии Наврӯзи оламафрӯз аст ва тантанаҳои пуршукӯҳи Наврӯзи ҷаҳонафрӯз имрӯз дар саросари Тоҷикистони муқаддас мушоҳида мешавад. Хурду бузург аз он шукрона мекунанд, ки мо дар як фазои амну осоишта метавонем, имкон дорем. Ба бахти мо миллати тоҷик бароямон мушарраф гардидааст, ки ҳамин суннатҳои қадимаи аҷдодони худро дар сатҳи баланд таҷлил менамоем ва инҳо худ рамзи иттиҳоду ба ҳам омадану ҳамдилии осоиштаи мардумони рӯи дунё мебошанд. Хуб, ин лаҳзаҳо зиёд мехостем, Дилафрӯз, суҳбати мо атрофи ҳамон ҳунарҳои хоси миллии мо, ки аз замонаҳои хело ҳам дур то ба имрӯз моро муаррифӣ карда метавонад ва махсусан дар ҷашни Наврӯз боз ҳам ҷойгоҳи хоси худро пайдо мекунанд, суҳбатро оғоз намоем. Саломат бошед. Пеш аз ҳама тамоми ҳамдиёрону ҳамватанонро бо ҷашни бузургу бостонии Наврӯзамон табрику таҳният мегӯям. Ташаккур аз даъвати шумо, ки мо ҳам имкон пайдо кардем ба ҷашни ҷамшедӣ якҷоя бо ҳамватанон тариқи пахши мустақим мо ҳам иштирок дошта бошем ва таҳнияти худро, сухани муҳаббати худро изҳор дошта бошем. Нафаси тозаи Наврӯз муборак бошад, ҷашни фархундаву фирӯз муборак бошад. Ҳама ҷо хуррамию тозаҷавонӣ бинам, чеҳраи поку дилафрӯз муборак бошад. Боз ба диёри нозанини мо баҳори хуҷастапай қадам ниҳода, тамоми табиатро, тамоми табиати Тоҷикистонро сабзапӯшу гулпӯш кардааст ва тавъан бо қадамҳои неки баҳори нозанин ба кишвари мо Наврӯзи фархундафол, Наврӯзе ки айни ҳол мо бо як ифтихор изҳор медорем, ки Наврӯзи байналмилалӣ гаштааст, қадам мениҳад ва бо қадамҳои накӯи фасли баҳору ҷашни Наврӯзи хуҷастафол дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии мо ҷашну маросимҳои наврӯзӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешаванд ва мо ҳам шоҳиди ҳол ҳастем ва тариқи шабакаҳои телевизионӣ ва тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ мебинем, ки чӣ қадар бо як сатҳи баланд, бо як шукӯҳу шаҳомати хоса дар тамоми муассисаву гӯшаҳо, шаҳру навоҳии кишвар ин ҷашн таҷлил мешавад. Аз ҷумла дар муассисаҳои таълимии кишвар ҳам кӯдакистонҳо, мактабҳо, литсейҳо, донишгоҳу донишкадаҳо низ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ин ҷашн пешвоз гирифта мешаванд. Бисёри ин ҷашнҳо барномаҳои бисёр гуногунранг доранд, ки расму оинҳои кӯҳани ҷашни Наврӯзро, ки бо байналмилалӣ гаштанаш имрӯз нуфузи пештар пайдо кардааст, ба маърази тамошо мегузоранд. Аз ҷумла дар муассисаҳое ки мо мебинем, аз қабили ҳунарҳои мардумӣ, аз қабили кашидадӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, кандакорӣ, пухтани хӯрокҳои мардумӣ, хӯрокҳое ки мардуми мо асосан дар иди Наврӯз мепазанд, яъне хӯрокҳои суннатии Наврӯз ҳастанд, пухтани онҳоро ба намоиш мегузоранд. Яъне Наврӯз як баҳонае мегардад, ки боз ҳунарҳои мардумии мо ба маърази тамошо гузошта шавад ва насли ҷавон аз тамоми ифтихороти худ бохабар бошад. Яке аз ҷиҳатҳои хуби Наврӯз боз дар ин аст, ки мебинед, Дилбарбону, айни ҳол мову шумо ҳам бо либосҳои миллӣ инҷо қарор дорем. Яъне ҷашни Наврӯз бо боварӣ гуфта метавонем, ки дар баланд бардоштани ҳуввияти миллии мо ва чеҳраи асили тоҷиконаи мо нақши мондагор дорад. Дар ҳама ҳолат, хусусан дар ҷашнҳои Наврӯз, бонувони мо, ки бисёр як ҷаҳонбинии хоса доранд, маънавияти баланд доранд, дар ҷашну маросимҳо бо либосҳои миллӣ, бо сӯзаниҳое ки бо маҳорати том дузандагони мо духтаанд, ҳузур пайдо мекунанд ва он ҷашнҳоро шукӯҳи дигар мебахшанд, ки албатта ин шодиафзост. Мардуми кишвар бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвар, дар фазои ботантана, бо як хушҳолию шодиву сурур аз ҷашни аҷдодии хеш истиқбол мекунанд ва шодиву нишот доранд, ки чунин ҷашни байналмилалӣ доранд. Дар гаҳвораи тамаддуни Наврӯз Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳама он анъанаҳое, ки дар гузашта барои таҷлили Наврӯз ниёгони шарафманди мо иҷро мекарданд, имрӯз роиҷ аст. Арзи ҳастӣ кардан. Воқеан ҳам ба унвони таърихии худ боз барқарор шуданд онҳо. Хонатаконӣ, гулгардон, оғози мавсими кишт ва дигар оинҳои не ки наврӯзӣ, ки пеш аз ҳама тарғибкунандаи он, ба наслҳо интиқолдиҳандаи он модарон, бонувон мебошанд, чун фарзандонро дар рӯҳияи инсондӯстӣ тарбият мекунанд ва ин арзишҳоро дар замири онҳо парвариш медиҳанд, то ин ки онҳо дар оянда ба фарзандони худ талқин диҳанд, ки миллати тамаддунофари мо дорои чунин арзишҳои бузурги инсондӯстӣ, башардӯстӣ буд ва иҷрои онҳо барои ҳар инсони комил фикру комил ақл бисёр ҳам арзишманд мебошад, ҳатмӣ мебошад. Аз нақши бонувон дар ҳимояи арзишҳои миллӣ, анъанаҳои суннатӣ ва тақвияти эҳсоси хештаншиносии фарзандон, хоса ҷавонону наврасон, мехостем чанде аз андешаҳои худро иброз доред. Занонро беҳуда роҳбари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон посдорандаи арзишҳои миллӣ унвон надодаанд. Ташаккури зиёд. Чӣ хеле мо медонем, Наврӯз ва иди занон дар як фасли хеле зебои табиат ҷашн гирифта мешаванд ва иди занон, иди модарон пеш аз иди Наврӯз ҷашн гирифта мешавад. Рӯзи модар ҷашн гирифта мешавад ва модар ин пеш аз ҳама ҳимоятгар ё ки тарбиятгари аввалини ҳар фарзанд мебошад. Ва дар ниҳоди кӯдак аз айёми хурдсолӣ нисбат ба ватан, нисбат ба анъанаҳои аҷдодон, нисбат ба он урфу одатҳое, ки дар мардуми мо аз қадиму айём боқӣ мондааст, маҳз модар метавонад дар ниҳоди фарзанд ҷой кунад. Ва беҳуда намегӯянд, ки тарбия аз оила оғоз меёбад. Ва мо медонем, ки сарвари кишвари мо, пешвои муаззами миллат, дар тамоми нишастҳо, дар тамоми вохӯриҳо, ва дур намеравем, дар вохӯрие, ки бахшида ба рӯзи модарон шуда буд ва мо дар он ҷо бевосита иштирок мекардем, чӣ қадар таваҷҷӯҳи худро нисбат ба зан, модар ва нақши занон дар тарбия, нақши занон дар идоракунии давлат, нақши занон дар эъмори ҷомеа, тамоми ин нуқтаҳоро бо як, чӣ хел гӯем, меҳри падарӣ иброз намуданд. Ва вақте ки мо дар ин вохӯрӣ иштирок намудем, фахр аз он кардем, ки мо дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунем ва зани тоҷик ҳастем. Вобаста ба арҷ гузоштан ба анъанаҳои миллӣ ҳаминро гуфтан лозим аст, яъне ки Наврӯз ҳам ин як анъанае аст, ки аз хона оғоз меёбад ва анъанаҳое, ки аз Наврӯз, дар ҷашни Наврӯз вуҷуд дорад, чӣ хеле ки шумо қайд кардед, маросими хонатаконӣ ё ки маросими гулгардонӣ, худи ҳамин маросими хонатакониро агар мо мисол биёрем, ин бевосита ба занон вобастагӣ дорад, яъне ки занон пеш аз ҳама тозагии хонаро нигоҳ медоранд. Ва аз замонҳои қадим ҳам омадааст, ки занон ин пеш аз ҳама нигаҳдорандаи хона ҳастанд ва онҳо ҳамун ризқу рӯзие, ки мард аз шикор меовард, зан дар хона тақсим мекард, яъне ки тамоми бурду бохти иқтисодии хона дар дасти зан буд. Ва барои ҳамин анъанаҳои неки ниёгонамонро пос доштан ва тарбия маҳз дар ҳамин замина пеш аз ҳама аз модар оғоз меёбад. Ва чӣ хеле ки ман гуфтам, модар ин аввалин омӯзгор барои ҳар як фарзанд аст ва фарзанд маҳз ба модари худ нигоҳ карда аз вай манша мегирад, яъне ки чӣ хеле сарвари давлатамон гуфтанд, аз модари соҳибмаърифат ба тарбия меёбад фарзанди соҳибмаърифат. Ва барои ҳамин мо медонем, ки дар давраи истиқлолият нисбат ба зан, нисбат ба модар, нисбат ба фаъолияти модар аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар дастгириҳои зиёд ро мо мебинем ва дар тамоми идораҳои давлатӣ, ҳам дар сиёсат, ҳам дар гӯем омӯзгорӣ, табиб, бинокор, тамоми ҷанбаҳои иқтисодиёти Тоҷикистон ва занҳо нақши хеле муассир доранд. Ва мо пеш аз ҳама бояд дар ниҳоди фарзандони худ ҳамин арзишҳои миллиро тарбия кунем, дар онҳо ҳамин чизҳоро ҷой кунем, яъне ки роҳ надиҳем, ки мо медонем, ки ҳозир хеле замони мушкил аст, яъне ки ҷаҳонишавӣ дар тамоми ҷанбаҳои ҳаёт мо ин чизро мебинем, лекин мо бояд роҳ надиҳем, ки он урфу одатҳо, анъанаҳои миллие, ки аз ниёгони мо боқӣ мондааст, аз байн равад. Бале, барои рушди он ҳамаҷониба мебояд. Барои рушди он, барои тақвият бахшидани он мо бояд ҳаракат кунем. Масалан, мо омӯзгор ҳастем ва вазифаи аввалин дараҷаи мо дар байни ҷавонон, дар байни донишҷӯён маҳз тарбия намудани ҳамин хислатҳо аст. Яъне ки мо медонем, ки Наврӯз ин як ҷашне аст, ки аз қарнҳои дур то ба мо омада расидааст ва ин чизро мо бояд дар ниҳоди донишҷӯёни худ ҷой кунем, ки ба ин чиз арҷгузорӣ намоем. Ташаккури зиёд. Мо итминон дорем, ки зан, модари тоҷик ин рисолати тарбиятгарӣ, ин рисолати идомадиҳандагии урфу одат, анъанаҳои неки ниёгонро ба наслҳои баъдӣ бо сари баланд иҷро мекунад ва бо ифтихороти хос, чун барои ҳимояи шарафи миллату давлати худ ҷонбозиҳо кардааст модари тоҷик. Ва имрӯз модари тоҷик қаҳрамон фарзандонро тарбия намудааст, ки дар пешбурди соҳаҳои муҳим саҳми арзишманд доранд. Тамошобинони иззатманд, боз ҳам ёдовар мешавем, ки дар пахши мустақим қарор дорем. Барномаи Наврӯзи Тоҷикистон идома дорад ва тавассути рақамҳое, ки дар экран намудор аст, шумо метавонед ба унвони барномаи Наврӯзи Тоҷикистон номаҳои табрикӣ ва смс паёмакҳоро ирсол намуда бошед, то ин ки бо даст додани имкон мо номаҳои табрикии шуморо манзури тамошобинон мекунем. Ба унвони барнома смс паёмак омадааст, ки модараш Моҳсанам ва духтараш Ганҷинабонуро аз ноҳияи Файзобод ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз табрик мегӯянд аҳли ин хонавода. Ҳамчунин нафаре аз шаҳри Ҳисор иброз доштааст, ки дар ин рӯзи муборак писараш Наврӯзро ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз табрик мегӯяд ва ба далели он ки дар рӯзи Наврӯз ба дунё омадааст, номашро Наврӯз ниҳоданд. Аз ин хотир дигар нафарон ҳастанд, ки ҳаст паёмҳои шодбошӣ бахшида ба Наврӯзи ҷаҳонӣ. Абдуғафур аз ноҳияи Ҷаббор Расулов мехоҳад ҳамаи мардуми Тоҷикистонро бо ҷашни Наврӯз шодбош бигӯяд. Париноз Маҳмадиева аз ноҳияи Лахш тамоми мардуми шарафманди Тоҷикистонро шодбош мегӯяд. Ҳамзамон Фирӯза Сангинова аз шаҳри Хуҷанд Наврӯзро ба пайвандони хеш шодбош гуфтанд. Шаҳноз аз шаҳри Душанбе, Зебунисо аз шаҳри Кӯлоб писараш Сазовор ва духтараш Ҳумайраро шодбош мегӯяд. Ҳамзамон Моҳбибӣ аз шаҳри Душанбе духтарҳояш Сарвиноз, Маҳина ва келинаш Рухшонаро шодбош гуфтанд. Ва Сангалӣ Мирзоев аз шаҳри Бохтар бошад, тамоми сокинони Тоҷикистонро бо Наврӯзи ҷаҳонӣ таҳният гуфтанд. Ҳамчунин модарам Гулрӯ Амирхонова Қодирҷон хостааст, ки модарашро дар ин рӯзи фаррухӣ табрик бигӯяд ва смс навиштааст, ки модари азизам, Наврӯз муборак бошад, хеле дӯстатон медорам, шуморо ба Наврӯзи байналмилалӣ табрик мегӯем. Ирсол намудааст Азиза аз ноҳияи Нуробод. Аз шаҳри Ҳисор Зубайда писар ва духтарашро, ки дар хориҷи кишвар таҳсил менамоянд, ба ҷашни байналмилалии Наврӯз табрик гуфтааст. Аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Ҷайҳун ҳамчунин мардуми сарбаланди Тоҷикистонро ба ҷашни байналмилалии Наврӯз сокинони мамлакат табрик мегӯянд. Ин ҳама шаҳодат аз он медиҳад, ки дар ин шабу рӯзҳо дар Тоҷикистони соҳибистиқлол Шукӯҳи Наврӯз, шаҳомати Наврӯз пойбарҷост ва мо дар кӯчаҳои пойтахт мушоҳида мекунем, ки аз тантанаи Наврӯз Душанбе як симои идона дорад, ба таври шинохта нашаванда шукуфта аст. Хоса майдони Истиқлол, ки бо бисёр ҳам рангомезии ҷолиб ҳамчун як ҷашнгоҳ ороста шудааст, ба як маркази тамошобоби сайёҳӣ табдил ёфтааст ва сайёҳони дохиливу хориҷӣ аз ин мавзеи бисёр ҳам зебо дидан менамоянд. Боз ҳам шаҳомати Наврӯз аст ин. Ва ин лаҳзаҳо боз ҳам мо имконият дорем, ки бо гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон аз ноҳияи Нуробод бо ҳам ин гузоришро тамошо намоем, зеро тантанаи Наврӯз бо шодиву меҳру муҳаббату самимияти тоҷикистониён дар саросари Тоҷикистон хушбахтона танин дорад. Марҳамат, гузориш аз ноҳияи Нуробод аз тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз. Ба сарзамини пурфайзи мо боз Наврӯз қадам ранҷа фармуда, бо ҳама латофату малоҳаташ ҳукм меронад. Наврӯз воқеан ҷашни умумибашарист. Ин ҷашни ниёгон дар тӯли мавҷудияташ аз донишу русум, ахлоқу маърифат баҳравар шуда, анъанаҳои неки гузаштагонро то ин замон овард ва ин ҷашни аҷдодӣ чун дарахти бузурги маърифату анъана ва расму оинҳо ва хайрхоҳиву саховатмандист. Сухани накӯ гуфтан, кина наварзидан ва субҳ даҳон ширин кардан ва бо сухани зебо берун омадан барои инсонҳо шарафу саодати бузург аст. Мегӯянд, ки субҳи барвақтии наврӯзӣ мардуми кӯҳистон ба баландие баромада, аз офтоби оламоро, сурхии рӯй, гармии муҳаббат ва осудагии рӯзгорро таманно менамоянд. Ҷашни Наврӯз барои мардуми ноҳияи Нуробод файзу баракат ва шодиву хурсандӣ зиёд меорад. Ин аст, ки сокинони ноҳия бо дастгирӣ аз сиёсати созандаи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри сулҳу субот ва ободии кишвари азизамон ин ҷашни таърихиро бо меҳру муҳаббат ва ҳисси баланди ватандӯстӣ истиқбол мегиранд. Мардуми Тоҷикистон Наврӯзро ниҳоят хушу хурсандона истиқбол мегиранд. Сокинони ноҳияи Нуробод низ як ҷузъи кишвар дар рӯзҳои наврӯзӣ ба корҳои омодагӣ, ба корҳои тоза намудани хонаю дар, ба корҳои тоза намудани кӯчаю хиёбонҳо машғул буда, ба табиат зинати дигар мебахшанд. Хушбахтона имсол низ мардуми ноҳияи Нуробод ба бисёр корҳои ободонӣ созандагӣ машғул буда, баҳри гулгулшукуфоии диёр, баҳри сарсабзии диёр гулу бутаҳои ҳамешасабзро мешинонанд ва ба табиати диёр ҳусни дигар зам менамоянд. Аз қадимулайём ҷашни Наврӯзро азизу муқаддас медонанд ва омаданашро интизорӣ мекашанд. Либосҳои нав медӯзанду ширинӣ пухта, хонаю манзил ва кӯчаву хиёбонҳоро тозаву озода мекунанд. Тӯю хурсандиашонро кӯшиш мекунанд, ки дар рӯзҳои Наврӯз гузаронанд. Наврӯзи оламафрӯз имрӯз дар ноҳияи бисёрам зебоманзари Нуробод бо баргузор намудани чорабиниҳои варзишӣ, анъанаҳои хоси Наврӯз бо маром идома дорад ва имрӯзам сокинони ноҳияи Нуробод дар кӯчаву хиёбонҳо бо баргузор намудани хӯрокҳои миллӣ, дастархони идона ва дар доираи нақшачорабиниҳои Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Нуробод ҷашни Наврӯз дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод бо маром идома дорад ва дар маркази ноҳия омодагӣ ба ҷашни Наврӯз дар сатҳи баланд баргузор мегардад ва мо сокинони ноҳияи Нуробод аз миннатдории хешро ба пешвои фарҳангпарвари миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки дар даврони истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон фарҳанги бои ғании мо бори дигар тантанаҳои он дар сартосари ҷаҳон баргузор гардида истодааст ва имрӯзам бибинед, ки анамин тантанаи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар сартосари Тоҷикистони соҳибистиқлол баргузор гардида истодааст. Ҳамин аст, ки дар ин лаҳзаҳои хушу хотирмон сокинон бо иҷрои амалҳои покизагӣ, оростанӣ, дастурхони идона ва намоиши ҳунарҳои дастии хос ба фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик баробари зинат бахшидани симои ноҳияи Нуробод, ҳамчун садоқату масъулияти баланди худро дар пос доштану нигаҳдории расму оини гузаштаи пурифтихори хеш собит карданд. Дар растаҳои алоҳида намоиши ҳунарҳои мардумӣ, косибон, устоҳои чирадасту наққош, кандакорӣ, дузандагӣ ва суманакпазии кадбонуҳои ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ба намоиш гузошта шуда буданд. Аз ҳама беш кадбонуҳои моҳир ба ҳунари нонпазӣ, махсусан кулчаҳо, ки хоси кадбонуҳои ноҳияи Нуробод мебошад, мароки хос зоҳир карданд. Бо оғози соли нав заҳматкашони ноҳияи Нуробод ба киштукори баҳорӣ, бунёди боғҳои наву кабудизоркунӣ шурӯъ карда, дар корҳои созандагиву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашнҳои дар пеш истода саҳми босазои худро мегузоранд. Имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод тантанаҳои наврӯзӣ бо шукӯҳу шаҳомат ҷараён дошта, мардум бо меҳру муҳаббат ба ватани азиз, баҳри сулҳу суботи комил ва ифтихори миллӣ ҳамдигарро ҳидоят мекунанд, то ба қадри ин сарзамини биҳиштосо, ки номаш Тоҷикистони азизу маҳбуб аст, бирасем ва дар пешрафту ободии диёрамон саҳми арзандаи худро мегузоранд. Ташкили хони ҳафсину ҳафшин, паёмрасонӣ ба мардум ба воситаи маликаи наврӯзӣ аз ҷумлаи анъанаҳои мондагору наҷиби ҷашни фархундапаи Наврӯз ба ҳисоб меравад. Ин суннатҳои некро бо тамоми унсурҳо дар базмгоҳи наврӯзии сокинони ноҳияи Нуробод мушоҳида кардан мумкин буд. Бонувон дар гӯшаҳои базмгоҳ хони ҳафсину ҳафшинро омода намуданд. Наврӯз дар оини миллати тоҷикон иди пирӯзии нур бар зулмот ва тантанаи некӣ бар бадӣ ёдрас шудааст. Мардуми мо аз қадимулайём дар оғози фасли баҳор гирди дастархони наврӯзӣ ҷамъ омада, маслиҳату машварат меоростанд ва нақшаву ниятҳои некисолонаашонро таҳрезӣ мекарданд. Ҷашни Наврӯз аз замони пайдоишаш то ба имрӯз саршори зебоиву накӯӣ буда, бузург доштани инсону табиат ва сифатҳои эҳёгарӣ ҷузъи ҷудонопазири он буда, бинобар фасли баҳорро арӯси сол ва Наврӯзро зебу ҷалоли он маънидод мекунанд.